дар варзишгоҳи Талкоаренаи шаҳри Турсунзода тими миллии олимпии Тоҷикистон зери роҳбарии Мубин Эргашев аввалин бозии дӯстонаро бо ҳамсолони худ аз Гонконг доир намуданд. пеш аз ин рақобат тими футболи то 23 солаи кишвар баҳри омодагӣ ба марҳилаи интихоби ҷоми Осиё 2024 дар пойтахт тамрини дуҳафтаина гузаронида буд. аз ибтидои рақобат сурхпӯшони тоҷик ҷилави бозиро ба дасти хеш гирифта ҳимоятгарон ва дарвозабони ҳарифро дар ҳолати ногувор мегузоштанд. мувобаста аз ин ҳама бартари тими миллии олимпӣ дар қисмати аввал ба дарвозаи ҳариф гол зада натавонист. нимаи дуюми дидор ҳам бо бартарии куллии футболбозони тоҷик сипарӣ шуд. рустам соиров, шаҳром самиев ва ҳамчунин ним ҳимоятгарон борҳо имкони гол задан доштанд. дар дақиқаи 67 баъди як бозигузории олӣ капитани тими миллии олимпии Тоҷикистон Шаҳром Самиев бо пушти пой дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро ба Шӯҳрат Элмуродов равон намуд. ва Шӯҳрат зарбаи дақиқеро бо пои чап зад, ки ин дафъа дарвозабони Ҳонконг аз ӯҳдаи бартараф кардани он набаромад. футболбозони мо ба хатси голи навбатиро задан боз ҳамлаҳои паяҳамро созмон медоданд ва эътимод ба нафси зиёд ҳимоятгаронро низ маҷбур кард, ки нисбатан баландтар бозӣ кунанд. дар дақиқаҳои изофагӣ нимаи дуюм баъди он ки ҳамлагар Абдулфаттоҳ Худойдодзода дар маркази майдон паси иштибоҳ дод, бозигарони Ҳонконг як ҳамлаи тезу тундеро созмон дода дар дақиқаи 92 дарвозаи Суҳробхоҷа Юсуповро боз намуданд. муаллифи гол Слатери Метюлюк гардид. ин иштибоҳи анҷомдодаи Абдулфаттоҳ таъсири манфиро дар бозии ӯ гузошт. дар дақиқаҳои охир баъди як иштибоҳи дағал довар Саёдҷон Зайниддинов корти зарди дуюмро ба Абдулфаттоҳ нишон дода ӯро майдонбадар кард. ҳамин тавр рақобати аввали рафиқонаи тимҳои миллии Тоҷикистону Ҳонконг мусови ҷамъ баст шуд. бозии дуюми дӯстонаи тимҳои олимпии Тоҷикистону Ҳонконг рӯзи 19 ҳамин моҳ боз дар варзишгоҳи Талкоарена баргузор мешавад. қобили қайд аст, ки дар марҳилаи интихоби ҷоми Осиё 2024 футболбозони тоҷик дар як гурӯҳ бо тимҳои миллии олимпии Австралия, Лаос ва Кореяи Шимолӣ бозӣ мекунанд. бозиҳо аз 6 то 12 сентябр дар шаҳри Душанбе доир мешавад. бозингарро бо як хоҳиш бозӣ биромаданд, бозии хуб сар карданд ва ба фикри ман ҳаракат карданд, ки бозии зебо нишон диҳанд, лекин баъда як 15-20 дақиқаи бозӣ ба фикри ман камтар бозингарро камтар аз он чизое ки мо талаб мекардем аз он чизо рӯ доданд ва он чизое ки мо мехостем дар майдон иҷро намекарданд, аз сабабе ки ба фикри ман диданд ки дастаи Гонконг мумкин ба ҳуҷум намебирояд ва ягон мушкилӣ намерасонад ба дастаи мо. лекин ин футбол аст, вазъиятҳои голзание ки доштем, он ҳолатҳое ки гол задем доштем, бояд истифода мебардем. ин футбол аст, вақте ки он ҳолатҳое ки гол буд, вазъиятҳои голзанӣ буд ки истифода набурдӣ, дастаи рақиб аз ин истифода мебарад. як ҳуҷуми даста ва як хатогии бозингарои мо ва дарвозабон ба ин ҳолат оварданд.